салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар номури имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш 20 сум аст. инак мошини фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Тулс Mercedes Zaychik соли барои 6997, мобиём моториш 2, коробка механик, сӯзифориш бошад, бензин, газ, нархаш бошад 30,000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Кӯло пушти бозори Сомонӣ 10 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня ва боз дорои боғ мебошад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, нархаш бошад 70,000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона айни ҳол коробка мебошад. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, райони Сомонӣ, яккомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад 149,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад 180,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғонтепа, 14 микрорайон, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад 180,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи фурӯшӣ дар Қурғонтепа, райони Бохтар, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад 85,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Хуҷанд, 12 микрорайон, яккомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад 135,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон, яккомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад 135,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам. инак квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд, 33 микрорайон, яккомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 29 метр квадрат нархаш бошад 162,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, сведоими ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 80%, квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунам.